зарба ба нимаи майдони дастаи Равшан. Инҷо Манучер Ҷалилов метавонист ба ту бирасад. Партофти навбати имконият аст. Ҳусейн Доган ба ҷаримаго наздик мешавад. Ҳусейн як нафарро мегузарад. Ҳусейн ду нафар, се нафар, зарба ва гол! ҳусейн Доган ба танҳои якчанд нафарро дар дохили ҷаримагоҳи Равшан фиреб дод ва аввалин голи худро дар Тоҷикистон ба самар мерасонад. Муборак бошад барои Ҳусейн Доган, барои легионери нидерландии дастаи Истиқлол ва ӯ дар аввалин бозии расмии хеш дар ҳайати дастаи Истиқлол ба задани гол мушарраф мешавад. Дебют муборак, гол муборак ва воқеан ҳам дебюти олӣ мекунад Ҳусейн Доган дар ҳайати дастаи Истиқлол. Голи бисёрам зеборо ба дафт мерасонад. Ин аз он тоифа голҳое нест ки ба дарвозаи хулӣ гол мезанӣ. Ин зумраи голҳои маҳсуб мешавад ки такя ба ҳунар ва маҳорати инфиродии худ аст. Ду нафарро гузашт, баъдан дар дохили ҷаримагоҳ ба саросимагӣ роҳ надод. Ҳусейн зарбаи бисёрам қавӣ зад ки дарвозабон аз удаи бартараф кардани он паси калидӣ бубинед ки аз ҷониби Номариёта анҷом дода шуд. ба осонӣ аз ду нафар гузашт, то ҷое ҳам Расиш ба ӯ кӯмак кард, аммо ин дигар ҳеҷ аҳамият надорад, чунки Ҳусейн Доган тавонист ки ба задани гол даст ёбад ва ин ду легионери Истиқлол дар ин голи зада саҳм мегузоранд. Mago.